сеюмин кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ навсоз аз 16 то 19 сентябри соли ҷорӣ дар кинотеатри Ватан баргузор мегардад. Акнун 3 сол мешавад ки ин кинофестивал дар доираи худ даҳҳо синамогарони хориҷӣ ва ҳунармандони синамоиро гирди ҳам меорад. соли гузашта кинофестивали мазкур дар сатҳи хуб баргузор шуд ва коргардони филми кӯтоҳи ҳолат Диловар Султонов шоҳҷоизаи асосии кинофестивалро ба даст оварда буд. Айни замон гурӯҳи ҷавонон барои хуб баргузор намудани кинофестивал омодагиҳои ҳамаҷониба дида истоданд. Барои ин мо бо якчанд нафар ки бевосита дар корҳои барномавии ин кинофестивал сару кор доранд мусоҳиба анҷом додем. Масъулин зикр карданд ки кинофестивали имсола нисбати соли гузашта бо чанде аз тағйиротҳояш тафовут дорад. ҳар сол ҷашнвора яъне ки бо як мақсаду маром, бо як шаклу шамоили ҳарсолаи худаш мегзарад, вале имсола ки бошад пурра ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардуме ки бахшида шудааст. Пурра мо зиёдтарак такя мекунем ба чизҳои миллӣ. Гузашта аз ин ки имсол мо сину соли иштирокчиён ки то соли 2016-2017 то 35 сола буд, имсол сину сол яъне озод шуд. яъне ҳар нафаре ки филми кӯтоҳ давомнокиаш то 30 дақиқа дорад, метавонад филме агар дар сатҳи хуб сохта шуда бошад, метавонад иштирокчии ҷашнвора гардад. имсол дар кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ навсоз зиёда аз 70 филми кӯтоҳ аз 9 давлати ҷаҳон пешниҳод гардидааст ки дар миёни онҳо филмҳои синамогарони кишварҳои Қазоқистон ва Қирғизистон бештар мебошад. соли сеюмин кинофестивали филмҳои кӯтоҳ дар ҷумҳурия аст. мо кӯшиш кардем ки нисбати солҳои пештара хубтар гузарам ва мо таъмир кардем ва кинотеатри Ватанда кӯшиш мекунем ки хеле дар сатҳи аъло, сатҳи хуб филмҳои хуба интихоб кардем ва пешкаши тамошобин гардонем. мо кӯшиш мекунем ки ҷалби тамошобинон, ҷалби касоне ки хоҳиши дидани филм доранд нисбати ҳамин кинофестивал зиёд шавад. аз синамогарони тоҷик дар кинофестивал ҳамагӣ 5 филм пешниҳоди аъзои ҳакамон гардидааст ки аз ин дутои он ғайриозмунӣ маҳсуб меёбад. ба ҷашнвора ҳамон филмҳое роҳ меёбанд ки онҳо дар доираи ҳирфаият сохта шуда бошанд, филмҳое ки ҳамчун мазмуну муҳтавои имрӯза, ҷомеаи имрӯзаро дар бар дошта бошанд, яъне ки вобаста ба шароити имрӯзаи синамои филмҳо рӯи навор омада шуда бошанд, онҳо метавонанд ки иштирокчӣ гарданд, яъне ки аз ҷиҳати наворбардорӣ, аз ҷиҳати коргардонӣ, аз ҷиҳати ҳунармандон ки дар филм нақш меофаранд, ҳатман бояд дар сатҳи ҳирфаият бошад. аз муассисаи давлатии телевизиони синамо филми кӯтоҳи Мизроби фалак ки ба ҳаёт ва фаъолияти суханвари беҳамто ва ҳунарманди асили синамо Маҳмудҷон Воҳидов бахшида шудааст, ба кинофестивал пешниҳод гардидааст. то оғози кинофестивали байналмилалии филмҳои кӯтоҳ навсоз 4 рӯзи дигар боқӣ мондааст.